Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 2 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 153 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хонатона дар эълон монданӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафте. Якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотик заминаи заборш рехтагӣ ва хона деволош бардоштагӣ битонӣ мебошад. Ду дар хона дорад: меҳмонхона, кухни, баня ва калидор. Дар дарунаш мебошад. Дар Тудакафши 2 пеши Китай 6 қарор аст. Шаҳри Кӯлоб. Нархаш 55 000 сомонӣ мебошад. Харидори конкретни боша арзон мешавад. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Дар 4 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. Сехонага квартираи бо масоҳати 70 метри квадратӣ. Нархи як квадраташ $370. Хона коробкае ва савдаам мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. WhatsApp имо доранд. Аз номи канали Dom TJ гап занед, насиб савдои хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ. Шумоира ба ҳазур метавонем ба ду хонага табдил тиен. Дар 20 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 21 ошона иборат мебошад ва қарор аст дар Зарафшон. Нархаш 95 000 сомонӣ мебошад. Савдаам мешавад ва алишам мешавад. Агар ягон мошини арзон боша, соҳибуш мегира, болоиш сум метен шумо. хона коробкае бе ремонт. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар бинои новостройка ҷойгир мебошад. 5 ошонада. хона коробкае бе ремонт. худи бино аз 6 ошона иборат аст ва қарор аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш 152 000 сомонӣ. як хонага квартира бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад ва қарор аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. доми 104 якум подъезд. Квартираи 36. хона бо таъмири замонавӣ қарор дорад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. кондитсионер, холодильник, аристон, телевизор, стол, стул, шкаф ва дигар чизҳо қатъӣ мефурӯшанша. лифт дорад бино. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад ва назди роҳдай. лифт, свет, обуш ҳамавақта ҳастай. хона бе ремонтай, коробка. нархаш 228 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад ва қарор аст дар Корвон, шаҳри Душанбе. ҳу поёни Корвон неву хиди Корвонда. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 4 хонага квартира бо масоҳати 99 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. бо ремонт таъмин аст ва қарор аст дар Файзалӣ 3 отделение аст боли институти энергетикӣ. фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизу чорааш. балкони калон дорад. ванна, туалет отдельна.
маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Имо ватсап дорад рақамҳои телефоншон. Нархаш 130 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. хона бо тамоми шароитош мебошад. 8 сотик замин, 4 дар хона бо дарпеши канали об мебошад. қарибии аэропорти шаҳри Бохтарда қарор аст. об свет дорад, 2 баня, 2 туалет дорад. гирдуш забори баланд кардагӣ маҳкамай. дарвозаи 10 000 сомона дорад. нархаш 350 000 сомон мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. ватсап дорад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Восе. 5 сотик замин мебошад. ҳуҷҷат дорад. дар наздикиш мактаб ҳаст. обаш пешо шуда, барқаш доимӣ аст. нархаш 105 000 сомонӣ мебошад ва соҳибаш мегӯяд ки боз агар дар шаҳри Душанбе ягон кас 1 сотика ёки 2 сотик замин доштагӣ бошад, бо нархи то 40 000 сомона мехарам, пули нақда. дар амин номро занг занед. марҳамат. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. иш аллакай ҳавлияй. 6 сотик замин мебошад. сертификат дора. 1 дар хона дорад. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, монтаж дора. ҳамааш гирдиш маҳкамай. нархаш 85 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, 63 микрорайон, пеши автоцентрда. домои 9 этажаи советида. хона дар 8 ошӯнаш ҷойгир мебошад. сехонага мебошад бо масоҳати 70 метри квадратӣ. об свет ҳамавақта ҳастай. лифтош кор мекунанд. мактаб садиқ дар наздикишай. байни бозори Корвону Саховатай. ҷош ҷои беҳтаринай. нархаш 36 000 доллар мебошад ва дига арзон намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. сомонӣ ва рублям дар рӯи экранай. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, посёлкаи Навай. 8 сотик замин мебошад. 4 дар хона, 2 подвал, криша фигурнияй, ванна ремонтай дарунҷудай. як хонаш қатъи калидор, ремонт полни дора. шкатур, стяжка кардагиай, лестница кардагиай, боғча кардагиай об ҳаст. нархаш 185 000 сомонӣ мебошад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, савхози Агурбоғ, рӯпарӯи дарвозаи Ангурбоғ. 8 сотиқ замин мебошад. забораш гирдобагирд маҳкамай. 2 дар хона дорад бо верандаш тайёр, бе ремонт. документош ҳастай. фақат ба номи харидор гузаронда мешавад. тамом. нархаш 85 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, деҳаи Сомонӣ 3, ҷамоати Намуна. ҳавлӣ аз 24 сотиқ замин иборат буда, 5 дар хона дорад бо сохтмон рафта истодай. об свет дорад. мактаб, магазин, медпункт дар наздикишай. документҳои хона 100%. нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, пеши бозори Калон, доми 16, 4 этажа дом мебошад. кирпичния дар якум ошӯнаш ҷойгир аст. духонага мебошад. ин духонагара сехонага кардагианд. нархаш 30 000 доллар
ремонташ дар сурат ҳастай 56 метри квадратӣ мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, колхози Коммунизм 18 сотиқ замин мебошад. Об свет доимӣ ҳаст, ремонти замонавӣ дорад, тамоми шароитҳояш ҳаст. Медароӣ зиндагӣ мекунӣ. 4 дар хона дорад, калидор боз дар 17 метр хонаи барак дорад. Ҳама чизу чорашкатӣ фурӯхта мешавад. Нархаш 390 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 1 Советский. 2 этажа ҳавлӣ мебошад, подвал дорад, 8 дар хона дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. Ремонт дорад. Нархаш 1 миллион сомонӣ мебошад. Рубл ва доллар дар рӯи экранай, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экранай. Аз номи домтиҷе гап занед ва варианти ба сексия алиш болои сумам дорад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. Агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. То боздид, барори кор шумода.